салом дӯстон ва мухлисони ММА ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. либосҳои босифат ва бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. дар WhatsApp рӯи экран калимаи либос нависед. ҳама либосҳоро ба шумо равон мекунем. Сарварҷон Ҳамидов 16:00 бо созмони PFL шартнома ба муҳлати 2 сол имзо кард. бояд қайд кард ки размкори мо аз соли 2022 дар созмони Bellator қуввозмоӣ мекард, ки ҳамакнун ин созмонро ширкати PFL харидорӣ карда фаъолияти созмонро қатъ кард. дар тӯли 3 сол Сарвар дар созмони Bellator 3 рақобат нишон дода рақибонашро мағлуб сохтааст. дар созмони нав ба варзишгар муваффақиятро таманно мекунем ва аз ӯ беҳтарин рақобатҳоро интизор хоҳем шуд. Умар Нурмагомедов довталаби собиқ камарбанди қаҳрамони UFC дар вазни сабуктарин, ки ҳафтаи гузашта дар рақобати унвони бо Мераб Двалишвили аввалин мағлубияти касбии худро аз сар гузаронд, ҷарроҳии муваффақонаи дастро аз сар гузаронд. дар UFC 311 дар Лос-Анҷелес аз чемпиони амалкунандаи дивизион бо қарори якдонаи доварон бо ҳисоби 49-46 ва 48-47 аз ҷониби Мераб Двалишвили шикаст хӯрд. Умар изҳор дошт, ки худро дар ин рақобат мағлуб намешуморад ва ба тасмими доварон розӣ нест. пеш аз ин муҳориба Умари 29-сола 6 ғалабаи пай дар пайро ба даст овард, ки 3 пирӯзии он пеш аз муҳлат буд. Муҳаммад Наимов бо ҳамроҳи дастааш аллакай дар Арабистони Саудӣ қарор дорад ва дар ҳамин ҷо тамринро оғоз мекунад. ёдрас мешавем, ки 1 феврал мусобиқаи навбатии UFC баргузор мешавад, ки дар он Муҳаммад Наимов бар зидди Кан Офли дар вазни нимсабук рақобат мекунад. мусобиқаи UFC Fight Night 250 дар Эр-Риёди Арабистони Саудӣ баргузор мешавад. ҳар ду варзишгар пас аз шикаст дар ҷангҳои охирини худ ба муҳориба мебарояд ва кӯшиш мекунанд, ки ба қатори пирӯзӣ баргарданд. эфири ин муҳорибаро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас кунед, ки силкаш дар комментария ҳаст. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед. хайр.